чунки дидестем ки шаҳрвандонам мисол задержка қати сар додестанд. Илтимос ҳамаи муроҷиати мара дар видео хон. Дистансиони туғрӣ мекунанд, мақсад дар донишгоҳҳо онлайн дарсҳо мехонанд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, дар мавзӯи граница суҳбат мекунем. ҳатман лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардастен, як хоҳиши бародарона аз шумо. агар ки бихоҳем соҳиби 40 дона падарка бошен, ҳамин видеора комментарияша бубинен, номери WhatsApp закрепит кардагие, дар WhatsApp дроим салом нависен, информатсияи пурраш барои шумо мерава. боварӣ дорам ки сухани моро дар замин намемонен ва дастгирии хуб мекунен. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки гуфтем дар бораи границаи Қазоқистон. худтон дар чандин шабакаҳо аллакай наворҳоро дидестем ки вазъият айни ҳол чӣ гуна қарор дорад. чандин нафарҳо дар комментарияҳои мо нависонданд ки дар ин бора боз ягон видео кун ва ина бомонам видео кардастем. границаи Қазоқистон маҳкам шидагӣ нест, вале агар зарур набошен, аз сафар кардан бо граница айни ҳол худдорӣ кунед, чунки дидастем ки шаҳрвандонам мисол задержка қати сар додастанд. дар як рӯз мумкин 5-6 та мошиноро сар бидиҳанд, мисол 20-30 та одаморо, шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона, ё дар 2 рӯз ҳамин қадар одаморо сар бидиҳанд. 100% сар додастанд, лекин гап сари ин мерава ки задержкашон кардастанд. як хелаш як рӯз ман мехӯра, як хелаш 2 рӯз 3 рӯз дар ҳамун граница ман мехӯра. ба ҳамин хотир гуфтанӣ ҳастем ки агар ки зарур набошен ба граница сафар накунед. айни ҳол боз худованд хоста боша нағз мешавад ба мисли пештара, баъдан сафар кардан мегиред. дар мавзӯи баста шиданаш, дар мавзӯи маҳкам шидани граница бигирем, ягон чи официални гуфта шидагӣ нестай ва граница маҳкам шидагӣ нестай. граница чӣ хеле ки пеш кушода буд, шаҳрвандон мерафтану меомаданд, айни ҳолам ҳамун хел кушода бародари азиз. лекин чӣ хеле ки мо дар видео қайд кардем, вазъият ҳамин гуна мебошад ва худованд кунад ки ҳамаш хуб шавад ва боз ба мисли пештара нақз шавад. баъд иҷа як чизи дигарам гуфта мегзарем, доимо ҳам чиза дар видеоҳо қайд мекунем ки вақте ки шумо мисол ба Федератсияи Русия сафар мекунед, чӣ ба роҳи заминӣ, чӣ ба самолёт мерен, бидонед ки пеши кӣ мерен, куҷо мерен, дар куҷо кору фаъолият мекунед. ҳамин саволҳоро хуб мақсад ҷавоб дода битонед, чунки вақти тафтиши ҳуҷҷатҳо аз шумо пурсон мешаванд, шумо точна ясна ҳамин чизҳоро ҷавоб бидиҳед. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, ибад як информатсияе ки мисол пешкаши шумо гардонидем дар мавзӯи граница. акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бародари азиз, дар ҳамин ҷо қайд карда мегзарем ки агар нафарҳое ки мехоҳем аз Питер ба границаи Қазоқистон сафар кунед ё ки аз Москва ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамҳоро ма дар рӯи экран мемонам, занг бизанед, қатиш суҳбат кунед. мисол ба кала бигира 100% бига ки мебарам мегзарононтон, баъд метавонед ки сафар кунед. ҳатман занг бизанед ва аз номи мо гап занед. қатиш мавзӯъро мақсад идома метиҳем, комментарияҳои шуморо мехонем. як кас нависондаи раҳмат ба шумо писарам Солимонҷон, ман аз Тоҷикистонам, лекин тоҷикзабон нестам, мефаҳмам ҳамаша. шумо ин қадар ба халқи хитон кӯмак мерасонед. раҳмат, агар кори шумо кадоми розӣ нашавад ё ки дағалона гап занад, ҳаволаш ба худо. ман доим комментарияи шуморо хонда меистам. кадомида дар кор набошам, марҳамат, ба юристои пулакӣ равам. бале, дуруст қайд кардем. аввалан ки раҳмати калон, ташаккури зиёд ки тамошо мекунем, доим аз шумо миннатдор ҳастам. кадомида ки барномаҳои мо маъқул нестанд, мисол тарзи гапзании мо ё ки саволҳоро ҷавоб додан маъқул нестанд, марҳамат метавонед ки онлайн консултатсияҳо дар интернет пуррай, юристо, адвокатҳо қатъиво ҳамсуҳбат бошем, пулшон мегзаронед ва шуморо кӯмак мекунанд. пуррай хеле одам. як кас нависонда: ассалому алайкум, ака сози хубӣ, як савол, акам хизмат кардастад, биёя мара даъват мекунам ба хизмат. бале, вақте ки мақсад шумо 2 фарзанд ҳастен, 2 писар ҳастен, шумо даъват мешавед ба хизмати ҳарбӣ. яка писар нестен шумо. як каси дигар нависонда: беҳтарам медонем, хай бемарам ки бидонӣ барои чӣ мегирӯи видеои мара тамошо мекунӣ. як канал гӯйку ва чизои медонистагита барои мардум мефаҳмон. як кас нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, дар қонунгузорӣ оиди задани ҳамсар ягон чӣ омадагӣ ҳаста ё ин ки не? мисол занат метавонад рава айболот шикоят кунад. на танҳо оиди задан ва лату кӯб кардани ҳамсар, балки оиди умуман лату кӯб кардан омадагие.
новобаста аз ӯе ки ӯ ҳамсарат мешава ё додарат мешава ё хоҳарат мешава, умуман вақте ки лату кӯб мекунӣ, бале ҷавобгарии ҷиноӣ дорад. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 112 кодекси ҷиноӣ то моддаи 116 кодекси ҷиноӣ дар бораи ҳамин азобу уқубатҳо лату кӯб кардан омадагӣ аст. вобаста аз ҳолати кора, мисол ба чӣ ҳолате ки қарор додем шумо шаҳрванда, баъдан тибқи ҳамин моддаҳо ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешавад. як кас нависондаи салом ака. илтимос ҳамаи муроҷиати мара дар видео хон. Ман як студентам, дар Москва мехонам. 2 сол шид. Не ки охирон вақто ҳамин муҳоҷирои худмон меоянд студентский билет мекунанд. Барои патент наспорем гуфта. Ай пишти кори ҳамиё мо дар бало мондагием. Чанд бошид меқапанд, нишон метим билетма фалшиви хиёл карда, мебарам маъдел, чанд соат мешинам. Ғамон метан. Илтимос накунен ҳамин кора бародаро. Омаден ҳаму як патент регистратсия талаб мекунанд, ҳамура бикунен. қонунҳои давлата ки иҷро намекунӣ, бира хонат абрада. бале дуруст қайд кардаи бародари азиз, мо тарафдори суханои шумо мебошем ва морам тарафдори ин нестем ки аз ба ҷои патент студентский билет кунанд. мисол студентский билет ба чӣ хотир мо мегӯем бикунанд, агар нафарҳое ки хондан бихоҳанд донишгоҳ, мисол дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд ва болои кор карданашон мехоҳанд донишгоҳ бихонанд, ҳастаи хеле нафарое ки дистансиони туғрӣ мекунанд, мақсад дар донишгоҳҳо онлайн дарсҳо мехонанд ва он нафарҳое ки барои патент наспорем гуфта, пул натием гуфта студентский билет мекунанд, морам тарафдори и нестем. як кас нависондаи ака корта давом додан бигӣ. мардум бояд ягон шӣ бигӯянд. мо мардум аҳамият наметиҳем, касе ки ягон шӣ мега ҳаволаш ба худо. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорубон. меган аэропортҳоро махкам мекунанд, ранги границаҳо. ҳамин гап рост ё ин ки не? бародари азиз, ранги границаҳо ки гуфтӣ, аввалан дар и гап гуфтанием ки границаҳо маҳкам нестанд, границаҳо кушодаанд ва дар мавзӯи маҳкам шудани фурудгоҳҳо и гап ҳам ягон асос надорад ва маҳкам намешаванд. агар чизе ки маҳкам шудани шид, чизе ки маҳдудият ворид шудани шид, ӯ чиз официални нашр мешавад, мисол аз ҷониби Федератсияи Русия ё аз ҷониби ҳамон давлате ки ҳамин маҳдудиятҳоро ворид кардан мешавад. акашто ягон гап нест дар ин мавзӯъҳо, ҳар гапҳое ки мешавад и гапҳои мардумие. тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.